салом алейкум дӯстони азиз, созе нағзен саломатиё хубай нигоҳ кунен киртои ипек, двойкои фасон, болопушо ҳамаи ҳамин новинко дар ҷои апай Ҳанифамо омадагай. Платьёра бинен чӣ қадр хушрӯ. Ҳозир якта ба якта ҳамаша нишон медиҳем, нархошам мефаҳмонем. Марамад ина касседа дар корай метавонен биёен ҷои апай Ҳанифамо. Бозори Корвон, тарафи Тилобозор, 8 дарвоза, 2 қатор, байни 7-8 мешава, 2 қатор ҷои апай Ҳанифамо. Ина марамад духтарако ҷудогона бо нишон метем. Ассалом. Киртои нава овардена? Ҳозир ҳамаша ҷудогона нишонтон метем. Духтаро тамошо кунем. Духтаракои хушрӯ, ина киртои ипеки фасон дар ҷои апай Ҳанифамо. Хушрӯги ипека диден? Чанд плайно? 450 сомонаи фасониша бинен бо арзон мешава. Материалшам хичам беҳтарин ай духтаро. Марамад ипегир бошен, ҳатман пеши апай Ҳанифамо биёен. Нигоҳ кунен расветкоша. Барои ид барои шумо анамхе киртои хушрӯ вардаган то 54 размер ҳаста. Баъд бо ҳози як модели дига аст. Пуштаги хитонам. Ина пуштаги хитона нишонтин. И чанд пулай? Ина ипекам бинен чӣ қадр хушрӯ. Расветкош ҳаст. Нархошон чандай? 340 сомон. Марамад ҷои апай Ҳанифамо, бозори Корвон, тарафи Тилобозор, байни 7-8 дарвоза. Марамад биёен, 2 қатор. Ва духтарако нигоҳ кунен киртои ипеки фасон омадай дар ҷои апай Ҳанифамо. Корои дастӣ рафтагая, остинакоша бинен, ивхича бинен, хичқа хушрӯая. Духтаги тайёрина духтаро идда кирта накада бошен. Апай Ҳанифамо шумода ипеки фасон духтаги тайёр овардай маҳқултон мешава. Ина бо расветка дора 48 то 60 размер ҳастай, бо расветкош ҳаст духтаро. Марамад киртаи духтаги тайёр серано успед намекунен то ида дузандо ҳама зайнитан. Ина биёен апай Ҳанифамо овардай 500 сомон бо арзон мешава. ипекои фасони оригинали хушрӯ нигоҳ кунен. То поёна кори дастӣ рафтагай, остинакошам кори дастӣ дора. Бозори Корвон, тарафи Тилобозор. Марамад биёен 8 дарвоза, 2 қатор. Духтаро иҷода кирта бисёр доранд. Шумо нависен 450 сомашам ҳастай, 340 сомонашам ҳастай. Хулас чанд намуд доранд. Бинависен бо шумода мефаҳмонанд. Рақамо ҳаст дар экран, доставка доранд. Духтарако нигоҳ кунен киртои ҷинси фасон. Чанд вариантои хушрӯ омадай дар ҷои апай Ҳанифамо. Марамад барои ид метавонед омада анамхе ҷинсакои хушрӯра бо нархи дастрас харидорӣ кунен. Чанд пул кадени ҷинсора? 350 сомон. Духтаро ҷинси сабукаки хушрӯай тобистондаям мепӯшен, бо арзон мешава. турецки ҷинсои фасон оригинал 350 сомон. Размеро ҳамаш ҳастай. Ина болопӯшам, ҷинсшам. Ина сиёша нишон батен. Ина хеле сарафанчик вай, сарафанчикора бинен. Ё чанд пул будян қа хушрӯ? 320 сомон сарафанчик. Марамад ина турецки сарафанои фасон дар ҷои апай Ҳанифамо. Ина серияи сиёҳай. Аҳа. Ина нигоҳ кунен духтарако. Ина борои новинка. Иам ҷинсай? Ҷинси тобистона духтаро диден чӣ қадр фасонакай? Сангошона ҳозир аз наздик як борак нишонтим. Қа хушрӯ будая ҷинси сабукакай духтаро. Нархаш чандай? 400 сомон. Марамад духтаро ҷои апай Ҳанифамо, бозори Корвон дая. Ина киртошам бинен чӣ қадр хушрӯай. Бозори Корвон, тарафи Тилобозор, 8 дарвоза, 2 қатор. Марамад ман рақамошонам мемонам дар рӯи экран. Доставка дар кор бошад, дар равакак шумода доставка мекунанд. моделои киртошонда гап нест, сарафаношонда гап нест. Ина кирта 350 сомон. ҷинси оригинали турки. сарафан бошад 320 сомон. Сарафанам модел бисёр доранд. шумо бинависен бо ҷудогона расмошам мепартоянд. ҳамхали болопӯшак мепурсанд духтаро. ина сабукакай аз болои киртотон мепӯшен. модели новинка бори беҳад хушрӯ дар ҷои апай Ҳанифамо. чанд намуд овардагена? ино чанд пулиян?
این مدل 250 250 сомон ай сабукай тобистондаям ай болои киртои паплин мепӯшанд. медонам ки бисёриё беболо пӯш кирта намепӯшанд. ина марамад ҷои апай ҳанифа мода ҳам фасонош омадай. баъд ини хеле ваёшам омадагӣ ай туркиёи остиндор 200 сомон. остиндоракай размеро ҳамаш ҳастай духтаро марамад дар кортон боша. ина хеле бо беостинакошам ҳастай. ина маделам хушрӯа 180 сомон. ина 180 сомон болопӯшаки фасон дар ҷои апай ҳанифа мо бозори корвон тарафи тилобозор. марҳамат биёен мана нигоҳ кунед иш бо дига хе қайё хушрӯане марҳамат ишаишда фасон ишаишда фасон. ҳаштум дарвоза дим қатор ҷои апай ҳанифа мо и 180 сомон. ё саб букакан духтаро дар тобистон ба ҳазур мепӯшен аз болои киртои паплин. ана духтаракои хушрӯ нигоҳ кунед киртои иди двойкои иди фасон дар ҷои апай ҳанифа мо омадагай. ира бинен чихо хушрӯай материалош марамат касседа дар корай чандта расветка дора бинависен дигароша расмоша мепартоян аҷоибот хушрӯай 240 сомон. бинена то размери чанд боша и размераш стандартай стандартай тақрибан то ҳами 52-54 мешавада. баъдана ин модел ҳаст ё чанд пулан 330 сомон. ин ай модел 330 сомон. марамат апай ҳанифа мо дар бозори корвонай глянцеви ипек бозори корвон тарафи тило бозор ҳаштум дарвоза байни 7-8 дуюм қатор омада наметонен бинависен доставкатон мекунанд. анай болопӯшакам хушрӯайра мешава болопӯш барем пӯшен мешава ки хича тоқа кирта барем пӯшен мана расветкоҳош ино 300 сомона размеро ҳамаш ҳастай танада аҷоиботай стилои дубайския духтарако марамат дар кортон боша бинависен. баъдана ин модело ҳастай вишифкадор турецки ино чанд пул Ино 400 сомон. ана ино турецкиян болопӯшак 400 сомон. марамат аз инам метавонанд интихоб кунанд дар ва как шумо да доставка мекунанд. нигоҳ кунанд да чанд модел ҳастай дар ҷои апай ҳанифа мо ишаишта хушрӯ ишаишта хушрӯ доставка куҷои гӯян духтаро доранд ба ҳазур интихоб кунед доставкатон кунанд. беҳтарин диден то 56-58 бо размери доштая ана ва ё вишифкаян диден духтаро духтаракоям бисёр мепирсанд барои ид ягон намуд платьёи фасон марҳамат дар ҷои апай ҳанифа мо ана михел платьёи хушрӯ омадагай сабукакай ҳам идда мепӯшен ҳам баъд аз ид бовар кунен беҳад хушрӯай шушта мепӯшен ҳичи намешава 270 сомон ай нархошон ина расветкаошон бинен ба моделош аҳамиятен ҳар хелае духтаро размерошон боша стандарта на размерошон стандарт духтаро марамат метавонен дархост кунен дар ва как шумода доставка мекунанд ё ки биёен духтаро бозори корвон тарафи тило бозор байни 7-8 дарвоза дуюм қатор. баъд медонен апаи ҳанифа мо инчунин анаи намуд киртао овардай аи як гала расветка дорана ино копия люксои туркияй саб букаки хушрӯ бинен чихе фасонакай 250 сомон сабзшам ҳастай мана зарчам ҳастай дигар расветкаоша то 56 размер будай диден дигар расветкаоша боша бо метонен ки хичонда бинависен мефаҳмонантона сурат мепартоен интихоб кунен доставкатон мекунанд. хулоса биёен духтарако беҳтарин интихоб бо нархи дастрас дар ҷои апай ҳанифа мо акция боз ҳам акция духтарако 350 сомона натуралкои фасон киртои хушрӯ ҳамаш дар ҷои апай ҳанифа мо 200 сомон шуда натуралкои оригиналай 200 сомон. марамад ина касседа дар корай аднатоншам астай сангчадоршам астай вариант хеле зиёд астай духтарако нигоҳ кунед вариантоша бинен чихе хушрӯай як 200 сомона 200 сомон мана инора нигоҳ кунед охе чи хелай инами натуралка даётон астай 350 кам набуд ҳозир 200 сомон кардагиян. марамад духтаро инаи платьяка бо бинен чихе хушрӯай ям 200 сомоная инаи платьям 200 сомон духтаро интихоб бисёрай и халатам 200 сомон ҳамаша арзон кардагиян духтаракои азиз ҳатман пеши апай ҳанифа мо омада хабар гирен ина иҷада нигоҳ кунен кирта бисёр дорад ина бояд 150 сума доранд ина ишаишта фасон бозори корвон тарафи тило бозор марамат биёен байни 7-8 дарвоза дуюм қатор омада наметонен нависен доставкатон мекунам
اینا رو 300 سومون کردگیان دختر و سیزونی همینای دیدین چه خوش رو سیزونی همیای تو 60 رزمیر هستی مرامت رزمیرو بهترین رزمیرو نرخم نرخی خیلی و خیلی خوب اینا 300 سومون ایش ببینین 200 چرا ببینین فسونیشا هم خوشروای هم گفتی گپا که ساوریمنی مدنی فسون تو 60 رزمیر داره ایده واریانتی به حد خوشرو این دویکو هست این دویکو 150 سومونی خوشروگی شدیدن 150 سومون همه چی به تو 60 بنویسین رسمش هم میپرتوین